бинандагони азиз салом, бо мақсади омода намудани як барномаи илмӣ сайёҳатӣ аз яке аз минтақаҳои дидании кишвар тасмим гирифтем ба дараи Ромид биёем ва имрӯз дар ин сафар мо аз мавзеи Канаск барои шумо як барномаи хуб омода хоҳем кард. дар ин сафар моро олимон аз Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон ҳамроҳӣ мекунанд. рафтем. бинандагони азиз, чун гуфтем, мо айни ҳол дар дараи Ромид қарор дорем ва роҳи мо тақрибан аз маркази шаҳри Душанбе то ҷое ки бояд расем беш аз 100-120 километр мавқеъ дорад ва то ҷое ки мо интихоб кардем то он ҷо расидан мехоҳем чанд маълумоте аз нигоҳи олимони риштаи геология ба шумо дода бошем. дар бари ман ҳастанд яке аз кормандони институти геология, сейсмология ва сохтмони ба заминҷӯи тобовари Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон устод Файзиёв. хуб устод, аз нигоҳи геология агар ба ҳамин минтақа назар афканем, чӣ таърих дорад, чӣ чизҳо ҷойгир шудаанд ва чӣ бойгарии геологӣ ин ҷо маҳфуз аст? Ташаккури зиёд устод. Албатта Тоҷикистон минтақаи кӯҳистон аст ва яке аз минтақаҳое ки бисёр зебо аст аз ҷиҳати геологӣ, аз ҷиҳати географӣ, аз ҷиҳати туристӣ. Ин минтақаи мавзеи дараи Ромид мебошад ва яке аз шохобҳои чапи дараи Ромид ин дараи Канаск ё мавзеи Канаск ном дорад ки албатта бо кӯҳҳои сарбафалаккашидаи худ ки аз қисмати шимолу шарқ кӯҳҳои Ҳисор ва аз қисмати ҷанубу ғарб кӯҳҳои Қаротегин фаро гирифтаанд ки баландӣ аз ҳама баландтарин минтақаи ин ҷо дар кӯҳҳои Ҳисор дида мешаванд ки бештар аз баландии 4666 метр баландӣ доранд ва нисбатан минтақаи пасттар дар қаторкӯҳи Қаротегин мебошад. Баъдан дар оҳаксангҳои ин минтақа боқимондаҳои ҳайвоноти маҳвшудаи геологӣ дида мешаванд ки таърихи онҳо дар давраи ландовирӣ мегӯяд ки ин ландовирӣ давраи силур аст ва дар ин маврид дар ин минтақа пурра бо зери баҳр буд. бинандагони азиз, ҳангоми сафар мо аз дараи Ромид сар карда то баландии беш аз 2300-2400 метр аз сатҳи баҳр омадем ва ин ҷое ки мо қарор дорем байни Канаск аст, яъне Канаски поён ва Канаски болоӣ ҷо дорад. дар ин ҳангоме ки мо сафар карда омадем, гуногунии биологӣ, афзоиши дарахтҳои гуногуни худрӯй ба монанди арчаи зарафшонӣ, қот, зирк, пада, як намуди бед, яъне ки бедҳои берёза ва дигар намуди дарахтон ва табиати хеле зеборо мушоҳида кардем ва чун шумо мебинед ин ҷо шаршараи дарёи Ромид аст ки аз баландиҳо ҷорӣ мешавад, яъне як табиати бисёр ҳам зебо ва ногуфтанӣ. албатта доир ба навгониҳои дигаре ки масалан мо шоҳид мешавем дар рафти сафар шуморо ошно хоҳем кард. айни ҳол мо дар мавзеи Канаски ноҳияи Ваҳдат қарор дорем
минтақаи Канаск дар шимолу шарқи аз вазъ 100 км ҷойгир шудааст. дар ин минтақаи Канаск ки аз минтақаҳои бисёр гуногуни биологӣ зиёд дорад. дар ин минтақа зироатҳои кишоварзӣ гандум, картошка, мушунг, нахӯд ва дигар зироатҳои кишоварзӣ ки барои таъмини амнияти озуқовории кишвар зарур аст парвариш карда мешавад. айни ҳол мо дар як мавзеъ қарор дорем ки дар ин ҷо мушунг парвариш карда шудааст. ин мушунг яке аз зироатҳои ҳам барои таъмини амнияти озуқовории кишвар ва ҳам барои ҳосилхез намудани хок бисёр аҳамияти хоса дорад. барои он ки азбаски ин мушунг ба оилаи растании лӯбиёгӣ дохил мешавад, дар решаи растании мушунг азотобактер мавҷуд аст ки он қобилияти нитрогени ҳаворо ҷамъ карда дар хок додан дорад ва аз ҳисоби мисол парвариши зироатҳои лӯбиёгиҳо мо метавонем нитрогени заминро бе додани дороҳои иловагӣ бой гардонем. яъне пеш аз ҳама бояд ба агротехника кишкардон бояд риоя кунем. инчунин дар мавзеи Канаск ки яке аз мавзеъҳои бисёр ҳавои тоза, мисол чашмҳои пурсафо ва гулу гиёҳҳо зиёд аст. барои асалпарварӣ яке минтақаҳои бисёр хуб мебошад. дар ин ҷо чутаре ки дида истодем бисёр оилаҳои замрӯ ба назар мерасад ва барои азбаски гуногунии биологӣ алафҳои чарогоҳ ҳам зиёд аст. инчунин барои чарандани чорвоҳ ҳам бисёр мавзеъи қулай мебошад ва дар оянда агар мо ин мавзеъ ки аз зиёда аз 40 000 гектар заминҳои кишаванд дорад, асосан заминҳои кишавандаи мавзеъ заминҳои кӯҳӣ мебошанд. қисми зиёди онҳо барои обёрӣ кардан ноқулай аст. азбаски хоки ин минтақа бисёр сангхок аст. хокаш хоки санги сафедтар ё рӯшан мебошад ва гумустокии ин минтақа 1.7 мебошад. ҳамин мушунгро дар ҳамин ҷо кишт кардан. ин дар поёнтарҳо намегӯяд? ин барои он дар ин минтақа кишт мекунад ки барои ҳар як зироат пеш аз ҳама барои худ минтақаи хос дорад. мисол дар соҳаи кишоварзӣ мебинем ки зонални земледелие, яъне ҳар як зироат вобаста ба минтақаи парвариши худ шароит барои худ дорад. барои ҳамин бештар дар минтақаҳои салқин баъд барои намӣ бисёртар эҳтиёҷ дорад ва гармӣ на он қадар зиёд эҳтиёҷ дорад. барои ҳамин дар ин минтақаҳо парвариш мекунанд барои он ки ин донаҳои ин пурра пухта расад. айнан ҳамин иқлими ҳамин минтақа ба ин мувофиқ аст ва инро ҳам метавонам барои бой кардани таркиби хоб кишти кор намуда. масалан даврои собиқ иттиҳоди шӯравӣ ҳамин зироатҳое ки ба оилаи лӯбидана дохил мешаванд онҳоро кишткор карда барои бой кардани таркиби хок онро силоска мепартофтанд. мисол барои чорғо намехоҳам, барои силоска мепартофтанд барои он ки вақте ки майда мепартофтанд бо қо якҷоя шуда таркиби хокро бой мекунанд. ва кормандони озмоишгоҳи биологии молекулаи ва биотехнологияи растаниҳо ки ба объекти асосии он картошка бошад дар ин минтақа замин ҷудо карда шуд ва онҳо зиёда аз 10 нав намунаҳои селексияи худи институт ва аз берун омада дар ҳамин мавзеъ барои мавриди омӯзиш қарор доданд ва дар давоми 3 сол 2017, 18, 19 онҳо бисёр маълумотҳои ҷорӣ ба даст оварданд. азбаски ин минтақа бисёр баланд ҳасту баландӣ аз 2300 то 500 ҷойгир шудааст. ҳавои ҳарорати самаранок кам мебошад. мана мо аз рӯи маълумотҳои корманди хурди илмие ки дар инҷо давоми 3 сол кор кард, Қурбонов Мавлон ва рисолаи худро оид ба парвариши картошка дар ду мавзеи гуногун дифоъ намуд, яъне як Канаску ва минтақаи Душанбе, яқтаи таҷрибаи Душанбе 840, инҷа 2300 400 ҳар шуд қиёс кард ва аз рӯи маълумотҳои ба дастовардаи худ ва аллакай маълум кард ки якчанд навъҳои маҳаллие ки бевосита селексия институт мебошад онҳо ба ин минтақа бисёр тобар мебошанд. навъҳое ки аз берун омада шуданд онҳоро бояд мо солҳои 4-5 сол бояд санҷем дар минтақаи гуногун онҳо бояд адаптатсияи мутобиқ шаванд, баъд ба истифода ворид кардан мумкин аст.
имконияти картошкапарварӣ дар ин минтақа хеле хуб аст, барои ин ки ин дар баландӣ ҷойгир шудааст ва барои картошкапарварӣ хеле мусоид мебошад. Солҳои пеш аз соли 2016 сар карда то ин ҷониб устодони Институти ботаника, физиология ва генетикаи растанӣ Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, устод Партоев ва дигарон дар ҳамин минтақа картошка кишт намуданд ва як чанд намуди навъҳоро ихтироъ карданд. Ва бо усули биотехнологӣ мо дар озмоишгоҳи биотехнология метавонем ки тухмиҳои худро оварда инҷо кишт намуда онҳоро зиёд кунем. Чӣ хеле ки шумо мебинед дар замине ки мушунг ё ин ки гарох кишт карда шуда буд, он ҷо солҳои пеш картошка кишт карда шудагӣ буд. Ва ин мушунг имконияти партофтани нитрогени биологиро дорад ки заминро бой мегардонад. Ва баъд аз киштгардон кардан картошка дар ин минтақа хеле хуб мешавад. бинандагони азиз, чуне ки мутасаддиёни ин минтақа гуфтанд, ҳамин заминҳо ба хоҷагии ёрирасони Канаск дохил мешаванд ва тӯли чандин сол мешавад ки як қисмате аз ҳамин минтақаҳо картошка кишт карда мешавад. Ва чун шумо мебинед, як қисмати аз ҳамин картошкапая хароб карда шудааст. Ба гуфти бошандагони ин минтақа, дар ин ҷо ҳайвонҳои зараррасон ба мисоли ҳукҳои ёбоӣ хеле зиёд ҳастанд ки бисёр ҳангом ҳамин гуна ба зироатҳои ин ҷо кишт шуда зарар мерасонанд. Ҳамзамон бояд гуфт ки дар мавсими тирамоҳу зимистон ин ҷо ҳайвонҳои дарранда хеле зиёд гашту гузор мекунанд. дар ин минтақаи хушманзари Канаск якчанд намудҳои растаниёи шифобахш мерӯянд. Аз он ҷумла зиверабой, қуқутӣ, дидем камол, пиёзи анзур ва якчанд намудҳои растаниёи шифобахши дар ин минтақаҳо бисёр кам буданд. Дар ин ҷо хеле захираи бой дорад. Аз ин хулоса кардан мумкин аст ки ҳамин захираи растаниёи шифобахше ки дар мавзеъҳои кӯҳистон бештар мерӯянд, онҳоро аз захираи онҳо бисёртар истифода бурдан накор аст. Ва мо олимон дар тасмим гирифтем ки масалан баъзе зироатҳое ки дар фармакопии мисол тиб қарор дорад, онҳо ниҳоят кам мебошанд. оянда захираи онҳо дар мавзеъҳои кӯҳистон зиёд намоед. Барои ки обу ҳавое ки дар кӯҳистон аст, дар водиҳо нест. Инҷо ҳавош тоза аст, салқин аст, тамоми шароитҳо дар табиат мусоид аст. Ва мо дар доираи ҳамин корҳо 2 сол пеш дар доираи як фонди президентӣ лоиҳа гирифтем дар институт ва якчанд ҳамин зироатҳои растаниёи шифобахшро дар мавзеи Рашт дар баландии 2600 метр коридем. аз 6 намуди растаниёи шифобахши дар он ҷо ҳаст, як 3 намудаш дар ҳамин шароит мутобиқ будааст. Мо алоҳида ҷудо кардем ва айни ҳол омӯзиши таркиби биохимии онҳо идома дорад. ва дар оянда метавонем ки мо аз ҳамин якчанд намудҳое ки дар ҳамҷо парвариш шуд дар плантасияи сунъӣ барои кишт дар плантасиё ва онро тавсия дем ва барои истифодаи оқилонаи захираи табиӣ ки дар чизо ки дар ин ҷо дидем бисёр захираи растаниёи шифобахш бор аст, онҳоро мо истифода барем. ин минтақа аз ҷинсҳои кӯҳӣ давраҳои Ордовик, Силур, Девон ва давраҳои имрӯзаи геологӣ ки бо номи давраи чаҳорякумин ё ки давраи антропоген низ меноманд, мушоҳида кардан мумкин аст. Ва дар бисёр худи аҷсоби геоморфологӣ дар ин ҷо дараҳои вемонанд, умонандро мушоҳида намудан мумкин аст, ки ин нишона аз он аст ки дар шароити имрӯза ҳаракатҳои тектоникӣ дар ин минтақа хеле фаъол ҳастанд ва онҳо ва бевосита таъсири ҳаракатҳои тектоникиро мо мушоҳида карда метавонем. Хуб, чӣ хел ки қайд кардем, дарёи Канаск
минтақаро ба ду қисм паҳлӯи рост ва паҳлӯи чап ҷудо мекунад ва кори зиёди геологиро анҷом медиҳад. масалан ҳангоми ҳаракати дарё вай бо маҷрои худ ҷинсҳои кӯҳии гуногунро ки аз ҷинсҳои кӯҳии давраи ордовик силур яъне ки ҷинсҳои кӯҳии оҳаксанг доламит ҷинсҳои кӯҳии гранитҳоито иборатанд бурда ва вобаста аз ҳамин дарё дар мавсими тобистон хеле хинг аст яъне ки чиркин аст аз ҳисобе ки ҷинсҳои кӯҳиро мешӯяд. бинандагони азиз, ҳамин гуна мо аз яке аз минтақаҳои нодири кишвар ки дар бахши омӯзиши фанҳои биологӣ, геологӣ ва дигар бахшҳо бисёр муҳим дониста мешавад, яъне аз минтақаи Канаск дидан кардем ва вобаста ба тағйироти биологӣ, яъне гуногунии биологӣ, вазъи имрӯзаи геологӣ ва дигар бахшҳое ки то ҷои маълумот пайдо кардем барои шумо гуфтем. умед мекунем ки шумо тавониста бошед аз барномаи мо як маълумоти хосае доир ба ин макони нодир гирифта бошед. То барномаи дигар шод бимонед.